салом тамошобинони дӯстрӯяку ширинаки мо. Инак боз ҳам барномаи вақти хониш дар меҳмонии шумост. Салом лолаҷон. Салом азизҷон. Салом муаллимаҷон. офарин. Азизҷон, лолаҷон, Лапай? оё шумо дар бораи маҳфуми хатар ягон маълумот доред? Албатта дорем. хуб, Муаллимаҷон, масалан, агар мо дар кӯҳ танҳо равем ко, хуб. шояд хатаре пеш ояд. Аз пеши мо метавонад ҳайвони ваҳшие воқеъ. тарсонди маро азизҷон. гӯш кунед муаллимаҷон. гӯш мекунам. дар хона бо гугирд ваҳшиҳои тез мисли корд, чангак бозӣ кардан мумкин нест. Албатта. зеро онҳо низ хатар доранд. Бале, хатар доранд. офарин. боз медонед чӣ? боз агар ба боғи ҳайвонот равем, ба панҷараи ҷонварони даррандаку наздик шудан мумкин нест. албатта мумкин нест. бо асбобҳои барқӣ беҳудаю баҳуда даст расондан мумкин нест. офарин, офарин лолаҷон, офарин азизҷон. ташаккур. ман мебинам ки шумо хеле ба маҳфумҳо сарфаҳм меравед. оё шумо медонед ки барои чӣ ман маҳз ҳамин саволро ба шумо додам? шояд имрӯз ягон чизе хонед ки хатарнок бошад. натарсон азизҷон. шояд дар бораи қоидаҳои бехатарӣ. масалан дар бораи донистани қоидаҳои бехатарӣ ҳаракат дар роҳ китоб мехонем. шояд. офарин, шумо хеле рамӯзфаҳм ҳастед. имрӯз мо китоберо мехонем ки ном дорад алифбои бехатарӣ. алифбои бехатарӣ. муаллифони ин китоб Муртазо Бурҳонов ва Шермаҳмад Ёрмаҳмад ҳастанд. акнун биёед ҳозир мебинем ки мо бояд ба кадом қоидаҳо риоя кунем. биёед мехонем. аммо биёед дар аввал мо бояд донем ки дар зиндагӣ ашё, мафҳумҳо ва ҳар гуна ҳодисаҳо мешаванд. ва шумо мебинед ки дар зиндагии ҳаррӯзаи мо илму технология ворид мешаванд. бале дуруст. агар шумо тайёр бошед, пас биёед ба хондан шурӯъ мекунем. бачаҳои азиз, шумо низ ба фикрам тайёр ҳастед. пас шурӯъ мекунем. шурӯъ мекунем. барои бехатар зистани одамон дар шаҳрҳо чанд хадамот амал мекунанд. оташнишонӣ, милитсия ва ёрии таъҷилии тиббӣ. ҳар хадамот рақами телефон дорад. ин рақамҳоро ҳамеша дар хотир доред. эҳтиёт аз сӯхтор. инсон оташу барқро ҳар рӯз истифода мебарад. мо хӯрок мепазем, либос мешӯем, телевизор тамошо мекунем, дарзмол мекунем, гарм мешавем. аммо гоҳо беэҳтиётӣ мекунем ва сӯхтор сар мезанад. сӯхтор дар хона хатари пурдаҳшат мебошад. дар хотир доред, сӯхтор аз ҳама хатарҳо зиёдтар таҳдид мекунад. мана ба расмҳо диққат диҳед. ин асбоб ва ашёҳо дар хонаҳои мо чизҳои заруранд, вале боиси сӯхтор мешаванд. чӣ бояд кард? дар хона оташ алангазад. шахси калонсол нест. чӣ бояд кард? дарҳол бо телефони 01 занг занед. ба оташнишонҳо асосан 3 маълумот зарур аст. макони сӯхтор куҷост? кӯча, рақами бино, ошёна ва хона. сабаби сӯхтор, ному насаб ва рақами телефони шумо. пас ба берун ё долон баромада фарёд занед. ҳамаро ба ёрӣ даъват кунед. дар хотир доред, ба дарзмол, тоба, телевизор об напошед. ноқили онҳоро аз васлак ҷудо кунед. бӯи ноқили сӯхта истода ҳис кардед ё паридани оташро дидед, ноқилро аз васлак ҷудо кунед. ҳарчи зудтар хонаро тарк кунед. дар хонаи пурдуд даҳону биниатонро бо матои тар пӯшед. дар вақти сӯхтор аз лифт истифода набаред. муаллимаҷон, ин қадар қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор зиёд будааст.
акнун ман боварӣ дорам ки бачаҳо ҳама ин қоидаҳои бехатарии сӯхторро риоя мекунанд. Бале, бале. бале бачаҳо, аммо сабр кунед. Ин ҳоло анҷоми китоб нест. Яъне дар ин китоби алифбои бехатарӣ маълумотҳо хеле зиёданд. Боз чӣ маълумот ҳаст? Масалан, шумо дар бораи қоидаҳои вобаста ба обу газ ягон маълумот доред? Дорем. Хуб, гӯш Масалан, мекунам. падару модари ман мегӯяд ки азизҷон, ҷумаки обро маҳкам кун. Офарин. Бале, обро бояд сарфакорона истифода бурдан дар кор. Ин комилан дуруст аст. Дуруст аст? Пас биёед давоми китобро мехонем. Биёед. Мехонем. газ заҳр аст, ранг надорад. аз ин рӯ онро дидан душвор аст, аммо бӯи газро ҳис кардан мумкин аст. дар вақте аз газ заҳролуд шудан сари одам дард мекунад, тоб мехӯрад, дар гӯш садо пайдо мешавад, пеши чашмро торикӣ мегирад, дил беҳузур мешавад. вақте ин ҳолатро дар худ мушоҳида кардед, донед ки хонаро газ фаро гирифтааст. сабабҳои ихроҷи газ асосан инҳо мебошанд: вайрон будани қубур, тоба ё чобаи газ, дуруст маҳкам накардани ҷумаки газгузар, ба сархонаи газ рехтани оби ҷӯш ва ё вазидани шамол. бӯи газро ҳис кардед, дарҳол ба калонсолон хабар диҳед. зинҳор гугирд назанед ва чароғро фурӯзон накунед. тирезаҳоро кушоед. аз хонаи ҳамсоя бо телефони 04 занг бизанед. хатари об. бе об зистан душвор аст. мо дар хона ҳар замон аз об истифода мебарем. даст мешӯем, ба ҳаммом медароем, ҷомашӯйӣ мекунем, хӯрок мепазем. аммо гоҳо беэҳтиётӣ мекунем ва об боиси фалокат мешавад. масалан, ҷумаки обро кушода мемонем ё қубур сурох мешавад. он гоҳ хонаро об зер мекунад. агар ҷумаки об вайрон шуд ё қубуре кафид, чӣ бояд кард? пеш аз ҳама ба калонсолон бояд хабар дод. агар дар хона калонсолон набошанд, ҳамсояро ба ёрӣ даъват кунед. агар об ба қади девор шорад ё аз шифти хона бичакад, дарҳол асбобҳои барқро хомӯш кунед. дар ҳама ҳолат ба сӯхторнишонҳо занг занед. рақами телефони онҳо 01 мебошад. дар хонаю ҳавлӣ танҳо барқу газу об хатарнок нестанд. моддаҳои химиявӣ низ пурхатаранд. онҳо хеле зиёданд. масалан, хокаи ҷомашӯyӣ, атр ва хушбӯиҳои дигар, собун, хока ё моее ки барои шустани дегу табақ истифода мешавад, ранг, ширеши хушкутар, сирко, ацетон, оҳак, алибастр, ҳароратсанҷ, заҳр барои нобуд кардани муш, нонхӯрак, магаз, кайк. азизҷон, лолаҷон, бачаҳои ширин, шумо медонед ки ин ҳоло анҷоми китоб нест? яъне дар ин китоб маълумотҳо оид ба қоидаҳои бехатарӣ хеле ва хеле зиёд ҳастанд. кане лолаҷон, азизҷон, кадоматон барои ман ягон зарбулмасал ва ё мақол мегӯед дар бораи мавзӯи имрӯзаамон? гӯш мекунам. эҳтиёт нисфи ҳаёт. офарин ширинакони ман, офарин бачаҳо. яъне эҳтиёт нисфи ҳаёт. бале, барои беҳтару бехатар зиндагӣ кардан мо бояд ба ҳама қоидаҳо риоя кунем. бале. хуш ширинакони ман, биёед давоми китобро дар барномаи оянда мехонем, чунки дар ин ҷо хеле ва хеле масъалаҳои муҳим ҷойгир шудаанд. агар шумо розӣ бошед албатта. мо розӣ. тезтар мехоҳам идома диҳед китобро. тезтар мехоҳам. албатта азизҷон, ором шав. албатта идома медиҳем, фақат дар барномаи дигар. хоб шуда. имрӯз бошад вақти барои барномаи мо ҷудо шуда ба охир мерасад. биёед бо бачаҳо хайру хуш кунем. хайр бачаҳо, то барномаҳои дигар.